дар ҷайб мезанад ва боз ҳам дар идома бояд қавитар буду бас. Ой, партуф босте худашони беспосито инҷо бештар оиди ана ҳамон дифои Абдулло бигӯем ки чӣ гуна моҳирона буд ва барои лат додан инҷо ҳаракат мекунад. Барои асякоми ҳам метавон ки муборизаро бо умеди калон бурд. На, барои берун сохтани пой хеле вазн мураккаб аст, вале ба ҳар хотир кӯшиш мекунад варзишгари мо. Ҳоло инҷо фишороварӣ ҳам метавонад ки хуб бошад, якам нафастангӣ меорад ба Эспосито дар як ҳолате ки пойро каме кушод мекунад барои боз ҳам қавӣ гирифтан. Агар Абдулло дарёфт